салому алейкум дӯстони азиз, барои шумо боз як хонаи фурӯшӣ нишон медиҳем. Манзилимон вилояти Хатлон, ноҳияи Дӯстӣ мешавад. Ҷамоати Миравой дӯстони азиз, баъди Айни Лоутӣ мешавад, баъди Лоутӣ Миравой ҳам хел мебуроен ноҳияи Дӯстӣ Ҷинникун буромада рафта мегирем. Хулас Миравой дӯстони азиз, Миравой бига ҳама мешиноса. Ай райони Калхозобод ям ки ҷаводи Балхи 13 километр тақрибан плюс минус ҳаст. Рай калон мошино постоянно мезгарад. Хонамон ҳамин хона мешавад. Фурӯшӣ дӯстони азиз тамошо кунед. Граниса ҳаминҷа саршида то ҳамин девола. Акнун видеоро то охир тамошо кунед. Пурра маълумота барои шумо мерасонем дӯстони азиз. Хонамон тақрибан 15 соти қай. Тамошо кунед. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ин дӯстони азиз ҳавлиро ҳам хел озода тамошо кунед. Хонара сохтагиша тақрибан 1.5 сол 2 сол шудагӣ мумкин ҳам кела, лекин ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. Ипара якта хоб ошхона мешавад, кухни, ипара ошхона, тандир, дегдон ҳамаш ҳаст. Ипара бошад дӯстони азиз, коридорш қати 3 та мешавад, 3 хона. Ҳозир хона медорем, тамошо мекунед, ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. Ина агород, стяжка кардагӣ замино, ниҳолҳои тут. Хулас дӯстони азиз, 15 соти гирди атрофш ҳамаш маҳкама, қафош зибрай дӯстони азиз. Иҷода 50 та ниҳолҳои анор дорад ва дар ин ҷо ниҳолҳои шафтолу 100 дона дорад дӯстони азиз. Мақсад шафтолии нағз, лучак, ипара душувой, ванна, хоҷатхонаш ҳамаш аст. Акнун бошад ҳозир хонаро медорем, тамошо мекунем. Хулас гирдои атрофш ҳамаш маҳкам, мустаҳкам. Ипара ҳам то девола қафо ягон ҷо раҳча ҳаста камтар, хай бо шашам нишон медиҳем. Анакун хона медорем, тамошо кунед. Хуб, ай дарош сар мекунем дӯстони азиз, дароша бинем. Мақсад ки хеле сода аст. Анакун хона медорем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ина хона дӯстони азиз ягон камбудӣ надорад. Ин калидормон дарозиш бараш 2 мешавад, дарозиш 7 ёки 7 метр тақрибан мебиёд. Иса тапчан. Иҷода якта хона дигар ва дар ин ҷо як хона дигар. Ҳамин чизе боша ҳамаш места дар ин ҷо. Хона ғишти лоиқати бардоштагӣ, таш стяжка кардагӣ, ламинат мурдагӣ. Ина дӯстони азиз, хонара размериш 3,5 ба дарозиш 4 мешавад. Ресторош, тара диризош пластикӣ, решетка мондагӣ. Инам хеле система. Озода тоза истода дӯстони азиз. Акнун дим хона мерем. Ипарадам ина тирезаш аст. Решетка ҳар як хонода тирезошта решетка мондагӣ. Иҷа тапчан мешавад. Ина дарош хайтек, як хела сардош. Ипарада мақсад мешинед, ҷой пой, ягон шаспали мекунед, чи меҳмонхона, иса телевизор ёнбош. Анаки парадам як хонаи дигар дӯстони азиз. Размери ин хонавон мақсад 3,5 ба 4 мешавад. Иша як хел аст. Як хел худсохтагиан. Иҷода ина тирезои пластикӣ аст. Решетка дора ҳамаш, қоидави 100%. Анакун дӯстони азиз, берун мебурем. Хонара холатша дидем дӯстони азиз. Хишти лоиқати чиндагиан, таш, стяжка, ламинат кардагия 100%. Ҳам хеле хона. Акнун ҳозир бошад берун мебурем, ҳавлиша нишон медиҳем. Хуб дӯстони азиз, ина ай хонаҳо буромадем. Як бор дигар бо ҳавлиро барои шумо пурратар нишон медиҳем. Исида ошхона, ошхонашам нишон медиҳем. Ҳозир иша калиташ мондааст ин хонара. Иҷа кухни мешавад, тамошо кунед дӯстони азиз. Кухни тақрибан 3,5 ба 3,5 ҳам хел холи тоза тайёр истода дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо ина тандиру дегдон ҳама шароитош ҳаст. Тайёра бемалол омада зиндагӣ кардан мегирӣ, решеткош мондагӣ. Акнун дӯстони азиз, гирдои ҳавлиро ҳамаша нишон медиҳем. Гирдои ҳавли ҳамаш семула қати маҳкам шудагӣ, қафо забрай, уша забор қати маҳкам кардагӣ. Акнун тарафи хоҷатхонаву баняш мерем. Хулас дӯстони азиз, масъалаи об бошад, ай берун мебиёд, тобистон ака зимистон шид, об кам мешавад. Мақсад ипарада ина агорода бемалол об дода мегирем. Макка шунондагӣ, ниҳолҳои анор дорад, шафтолу дорад. Хулас бемалол деҳқонӣ кардан мегирем. 15 сотиқа метавонем ки дих хоҷа кунем. Қафотам ҳозир медем нишон медиҳем, метавонем ки оянда бо ягон дар кушоед. Ипара ина қафои хона. Тамошо мекунем. Криша аз биришви қати маҳкам кардагӣ. Ипара ина душувоиш навай, ҳоли буд кардагӣ нест. Ипара ина ванна мешавад худохат, ягон шиша монда маҳкам карда, иҷа раздевалкаш ва иси боша хоҷатхона. На, ҳоли ягон кас истиқомат кардагӣ нест дар ин хона. Анакунун замина то охириша мерем ба шумо нишон медиҳем. Ҳамхели дӯстони азиз, ҳавлии калонай. Анакунун замина то охириша рафта ба шумо ҳамаша нишон дода, гап зада мерем. Агородош 100%, мақсад ина макка шинондагӣ, маккаша уже
драйвдagi заминош шур нест. мақсад касоне ки дар ҳаминҷо зиндагӣ мекунад шароити замини хонара ҳамаша медонанд. ниҳолҳои анор ва дар ин ҷо ниҳолҳои шафтолу лучак. анакун то охириша мерем. гирдош ипара ҳамаш семблокати маҳкам кардаги исшам семблока охираш тиника забора. ин хеле дӯстони азиз, мақсад метонем ки як кас харидор кунад, метонем ки дихоҷагӣ кунем. хоб дӯстони азиз, ин хона ягон хона қатӣ, ягон мошин қатӣ алиш намешавад бо пули нақд. дӯстони азиз, сумаш бошад 580 000 сомонӣ. иншоалло бо савдо мешавад. ин хеле гранист аст дӯстони азиз. ин хеле забор кардаги сиб ана семблока ҳуҷҷатош 100%, ягон камбудӣ надорад. исчамина забор тераконам хеле шунондагӣ. акун дӯстони азиз, дарша мекушоем. ипара ина овои пайно меброя. чиз забрай. ҳозир дарша мекушоем. агар шоста. ина дӯстони азиз, дарша кушодем. ипара ина забрай. оянда метонем ки ҳамин якта дароза кушод, якта кӯпрӣ кунед. инҷа раҳай. рай калонда гирета 100-150 метр рай калон меброя асфалтай. бемало баромада мегиред, ҳамин омада мегиред. ин қафош боғ мешавад. хулас имконият ҳаст ки барои дихоҷагӣ кардан дӯстони азиз ҳамхелӣ. хулас касоне ки харидор аст, мақсад конкретни харидора, илтимос ҳамон одамо занг зананд, беҳуда занг назанед дӯстони азиз. хона 15 сотиқ, мақсад ки 3 дар хона қатӣ калидор шад дӯстони азиз. дута хона, як калидори дарозай, ошхона, кухни дорад. ин пара ина агорота тамошо кунед, чӣ хел хушрой. нархаш 580 000 сомон иншоалло бо муомила мешавад. ай райони Калхозобод, яъне ки ай ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ тақрибан 13 километр плюс минус. қадира ҳай мошин 24 соат мезгарад. шавай, рӯзай, абетияй, мақсад ки таксиё ҳаст. бемало баромада рафта омада мегиред. кадом са рафта небошед. хулас рақамҳо дар зери навор бемало занг зада муроҷиат кунед дӯстони азиз. ягон мошин қатӣ, ягон хона қатӣ алиш нест. бо пули нақд савдо мешавад дӯстони азиз. ҳуҷҷатош 100%. рақамҳо дар зери навор бемало занг зада муроҷиат кунед. 580 000 сомонӣ ҳамин хона, ҳамин нақда меарзад. фикрҳои шумо чӣ хел аст? дар комментария нависед. саломат бошед дӯстони азиз.